меҳмони барномаи мо рустам азимӣ. ман ошиқиён нигори бахмал дӯзам. ҳар ҳофиз, ҳар ҳунарманд зинда ҳунарнамоӣ мекунад. ту ки дунёи мани хобу рӯёи мани. суханҳо хело зиёд мешавад ки ин фонограмма аст, ин чиз аст. дар ҳақиқат касби худро дӯст дорад бояд ки зинда сароида тавонад. эй бо ту будам як шабе танҳо ба танҳо то саҳар. дастатон дард накунад. аввалин шумо моро даъват кардед ба ин барнома, бо боварӣ моро даъват кардед. арзи сипос.